ба хотири таҳияи барномаи инъикос ин навбат гурӯҳи эҷодӣ роҳ пеш гирифт сӯи ноҳияи Темурмалик. ҳадафи сафар ба ин минтақа воқиф шудан аз вазъи варзиш, имкониятҳои инфраструктурӣ, ҳамзамон дастоварду комёбиҳои варзишгарони ин диёр мебошад. ноҳияи Темурмалик дар 157 километр дуртар аз шаҳри Душанбе ҷойгир буда, яке аз ноҳияҳои Кӯҳистон низ ба ҳисоб меравад. ба ҳолати 1 январи соли 2024 шумораи аҳолӣ 78 000 нафарро ташкил дода, ноҳия аз як ҷамоати шаҳрак ва 6 ҷамоати деҳот иборат мебошад. чун имрӯз сухан дар мавриди варзиш меравад, мо сараввал хостем фикру андешаи роҳбарияти ноҳияро дар ин маврид шунида бошем ва баъдан ба таҳлилу инъикоси вазъи воқеӣ шурӯъ кунем. таваҷҷӯҳи бевоситаи мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Темурмалик ба ҷавонон ба варзишгарон имрӯз бисёр дар сатҳи хуб баромада шудааст. тибқи нақша чорабиниҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вилояти Хатлон, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Темурмалик низ дар асоси пешбурди соҳаи варзиш, тарбияи ҷисмонӣ дар ноҳия умуман бо дастрасии нақша чорабиниҳои барномаҳое ки дар самти рушди тарбияи ҷисмонӣ варзиш дар ноҳияи Темурмалик барои солҳои 2022-2026 ва барномаи рушди футбол дар ноҳияи Темурмалик барои солҳои 2022-2026 шӯрои тарбияи ҷисмонӣ дар ин самт фаъолият мекунад, таваҷҷӯҳи махсус дорад ва марҳила ба марҳила аз рӯи барномаҳои мазкур амалишавии онро риоя ва назорат мекунад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба рушди соҳа. тибқи маълумотҳои ба даст омада дар ноҳияи Темурмалик як варзишгоҳ, 5 майдончаҳои варзишӣ, 8 толор, як маҷмӯаи варзишӣ ва 4 мактаби варзишӣ амал мекунанд ки вобаста ба имконот мураббиён ба тарбияи варзишгарон машғул мебошанд. мактаби варзишӣ рақами 1 аз кӯҳантарин муассисаҳои варзишӣ ба ҳисоб рафта ҳанӯз соли 1969 ба фаъолият оғоз намуда буд. баъзан толорҳо низ аз ҳамон замонҳо боқӣ мондааст ва имрӯз варзишгарон дар он тамрин мекунанд. дар ҳамин толор яке аз паҳлавонони шинохтаи кишвар Парвиз Собиров тамрин кардаву ба воя расидааст ва имрӯз наврасони зиёде дар пайравӣ бо ӯ машқварзӣ мекунанд. дар муассисаи давлатӣ мактаби варзиши рақами 1 ноҳияи Темурмалик 29 мураббӣ аз 7 намуди варзиш машқи тамрин медиҳанд. машқи тамринҳои мураббиён нағз хуб рафта истодаанд. тайёрӣ ба мусобиқаҳои сатҳи минтақавӣ, ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ тайёрӣ дида истодаанд. бештари дастовардҳои мо аз намуди унифайти Тоҷикистон ва вазнбардорӣ, гӯштини миллӣ, гӯштини зудо рушд карда истодаанд. волейболу баскетбол, гӯштини милливу ҷудо, футболу унифайт ва шашкаву шоҳмот дар мактаби варзишии рақами 1 тамрин дода мешавад ва аксар толорҳо дар тобеати мактабҳои миёна мебошанд. таърихи баскетбол дар минтақаи кулумон вақте ки ман ба мактаб соли аввали кор соли 82 омадем, дар ҳамин баскетбол дар ҳамин муассиса буд, дар фаъолият мекард. мо дар минтақаи о вақт вилояти Кӯлоб буд, мо иштирок мекардем, ҷойҳои намоён ҳам гирифта будем дар минтақа. то ҳозира ҳамин фаъолият дорад, лекин мутаассифона шумораи дастаҳо кам шуда, барое ки дар ин баскетбол фақат ноҳияҳои ҳамадонӣ, шаҳри Кӯлоб ва ноҳияи Темурмалик фаъолият мекунанд, дигарро ҳаст нест мо хабар надорем. рақобатпазирӣ кам аст, он мусобиқаҳо ҳам 3 ноҳия иштирок мекунанд. албатта маълум аст ки баскетбол на дар ҳама шаҳру ноҳияҳои кишвар рушд кардааст, аммо вобаста ба шавқу завқи ҷавонону наврасон дар баъзе мактабҳои варзишӣ ҷорӣ карда шудааст. гулмурод ҳайдаров ки таҷрибаи бештар дар ин ришта дорад, имрӯз ба хоҳишмандон баскетболро меомӯзонад. аммо ин мураббӣ нигаронӣ аз он дорад ки дар минтақа хеле рақобатпазирӣ кам аст ва аз ҷониби дигар толори онҳо ба талабот ҷавобгӯ нест.
соли гузашта мо ами мусобиқа кам буд мо худмон бо мураббии ноҳияи ҳамадонӣ ҳамкорӣ карда мо духтаронро бурдем дар унҷа дар ҳамадонӣ иштирок кардем бозиҳои мусобиқаи баскетбол иштирок кардем худ пеши худ бо хоҳиши хонандагон толори варзишии мо ба баскетбол мутобиқ нест чунки хурдтар аст инҷа 19 ба 10 баскетбол 26 ба 16 калонтар аст лекин барое ки фақат мо шити мо нағз аст ба даври пеш олимпиада мутобиқ нест ҳозир фақат ҳалқа дигар тағйирот ёфтааст набошад шите ки мо истифода мебарем бисёр мувофиқ аст барои чӣ кардан баъд тупо ҳастанд мушкилӣ мешавад ки мо дар ҳамсоягӣ мактаби интернат дорем қариб ки мутобиқ аст калонтар аст зуд монда мешаванд ин ҳаст ҳис мекунем амуро лекин барои ӯ тайёр мекунем акнун ҳаст наздиктаранагон мусобиқаи ки бачаҳоро бояд сафарвар кунед айни ҳол омодагӣ мебинанд дар минтақа бояд ки мусобиқаи баскетбол бояд дар назар аст дар минтақа шаҳри Кӯлон барои ҳамон мо ҷавонҳоро тайёр кардем мактабачаҳоро барои мусобиқаи дар пешистода тайёрӣ дида истодаем ба хотири инкишофи малакаи зеҳнии хонандагон сексияҳои алоҳида аз намудҳои шашкаву шоҳмод дар мактабҳои миёна таъсис дода шудааст ки шумораи зиёди хонандагон дар соатҳои муайян бозӣ мекунанд. албатта ин иқдом ба савияи дониши мактаббачагон таъсири бузург мерасонад. дар мавриди ба даст овардани натиҷаҳо аз мусобиқаҳои дохилӣ низ аз масъулин пурсон шудем. фикр мекунам ки дастовардҳое ки дар соли сипари гардида соли 2023 варзишгарони ноҳияи Темурмалик ва хазинаи варзишии ноҳия ворид карданд албатта нишондоди бад набуданд. хоб дар маҷмӯъ метавон гуфт ки 91 медал ворид карданд ки аз он 21 медали тилло ва 29 медали нуқра ва 41 медали биринҷӣ. ногуфта намонад ки медалҳои ворид гардида албатта аз сатҳи минтақа, аз сатҳи вилоят ва аз сатҳи ҷумҳурӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ албатта ба даст омадааст. мактаби варзишии рақами 2 дар маҷмӯаи варзишӣ ҷойгир буда 14 мураббӣ аз рӯи 6 намуди варзиш кору фаъолият мекунанд. ёдовар мешавем ки маҷмӯаи варзишии ноҳияи Темурмалик соли 2017 бунёд гардида дорои 300 ҷойи нишаст мебошад. вобаста ба имконият дар маҷмӯаи мазкур намудҳои волейболу футбол, тенниси рӯи мизу намудҳои гӯштин рушд дода мешавад. сохтмони бинои мазкур пеш аз тарафи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромонда шуда буд ва барои тезонидани кор ва босифат анҷом додан ин корро дирексияи сохтмонӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба зиммаи хеш гирифтанд ва дар муҳлати кӯтоҳтарин ба истифода доданд ва имрӯз ин макон хонаи умеди варзишгарони ноҳия гардааст ва зиёда аз 4 толор, 1 толори калон барои гӯштингирӣ, тенниси рӯи миз ва гӯштини миллӣ, зиюдо озод ва бозии волейбол, футболи хурд имрӯз дар он ҷо ба роҳ монда шудааст ки мо самаранок аз он дар рӯзҳои сард истифода мекунем ва дар ин замина баъди ба истифода додани маҷмӯаи варзишӣ мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Темурмалик дар заминаи ин бино муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 2-ро ба истифода дод ки зиёда аз 30 нафар кормандони техникӣ ва мураббиёни варзишӣ ки хатмкардагони донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ мебошанд имрӯз дар ин ҷо кору фаъолият намуда истоданд ва аллакай муассисаи наве ки ба фаъолият шурӯъ кардааст самараи нек ба бор оварда истодааст, варзишгарони хуб ба воя расонда истодаанд. варзишгоҳи марказии ноҳия баъд аз муддатҳои тӯлонӣ таъмир карда шудааст ки имкониятҳо барои бозии футбол,
ба миён омадааст. варзишгоҳи марказии ноҳияи Тимур-Малик соли 1990 дум ба истифода дода шуда буд, лекин дар солҳое ки пасин баъд валангор шуда буд. ба ҳукумаку дастгирии раиси ноҳия ва инчунин роҳбари гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2024 аз нав таъмири асосӣ гузаронида шуда ба 3700 та ҷойнишаст ташкил карда шудааст. аз соли 2024 тамом пурра ба истифода дода шуд ки дар ин варзишгоҳ ду мактаби варзишии ноҳия ки дар маркази ноҳия мавҷуданд машғулиятҳояшонро дар ин варзишгоҳ мегузорад. ҳоло дар ҳамин варзишгоҳ асосан бозиҳои футбол гузаронида мешаваду варзиши сабук ки дар масалан ба давидани 100 метр 200 метр 1 километр ки гирду атрофи варзишгоҳ варзишгарон омада машғулиятҳояшонро мегузаронанд. инчунин рӯзҳои шанбе ки ташкилоту муассисаҳо инчунин омада ба машғулиятҳои варзишӣ машғул мешаванд. кадом корҳо айни ҳол ноанҷом боқӣ мондааст? дар варзишгоҳ фақат як ҷои шустушии варзишгарон мондааст ки дар ҳамин соли 2024 ба нақша гирифта шудааст ки аз таъмир бароварда ба истифода дода мешавад. рӯзи сабти барнома ки ҳаво боронӣ буд, дастпарварони мактаби варзишӣ аз намуди футбол дар майдонҳо тамрин намекарданд, аммо масъулин мегӯянд каму беш дар ин самт фаъолият ҳаст. оиди футбол албатта гурӯҳҳои варзишӣ амал мекунанд, дастаҳои наврасон ва дастаҳои калонсолон ҳам ҳатто ҳаст. оиди он масъалае ки дастаҳои футбол фаъолиятшон қонеъкунанда ҳаст, фикр мекунам на он қадар қонеъкунанда аст, вале ба ҳар сурат амал доранд. барои қонеъ кардани даста баъзе мушкилотҳо ҳаст. хай мо ина бо масъулин дар ҷараён мондагӣ ҳастем ва фикр мекунам оҳиста оҳиста қадам ба қадам мо ҳаракат дорем. ҳамаи инҳо дар навбати худ ҳалли худро хоҳанд ёфт. сафари мо дар ин ноҳия 2 рӯз идома кард. чун субҳи дигар бархестем, табиат моро бо ҷомаи сафед истиқбол кард. акнун дар ҷараёни барнома моро зарур буд ки аз ҳарорати толорҳои варзишӣ низ ҳарф занем. наваргирии мо дар рӯзи дуюм аз тамрингоҳи варзишгарони риштаи унифайд шурӯъ шуд ки дар толори мактаби варзишии рақами 1 тамрин мекарданд. маҳмуд раҳматов ҳамчун таҷрибадори ин ришта мегӯяд, дастпарваронашон аз мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ натиҷаҳо ба даст оварданд ва имрӯз ҳам ҷиҳати иштирок дар чорабиниҳои мухталиф омодагӣ мегиранд. ба ростӣ дохили ин толор хеле сард буд ва ҳар нафаре ки чанд дақиқа бидуни тамрин ин ҷо истад аз хунукӣ ба қавле меларзад. аммо ҳамин аст имконият ва мураббиён маҷбуранд ки ин ҷо тамрин кунанд. خب معلم امروز مشکلی ها نیست در مورد تالارداری، در مورد وضع تالارها عموما؟ روز یگان مشکلی نیست، فقط هم وقتی فصل زمستان است زالو کانتا خنک است. اینو مربی این رو هم نگاه نکردن، مشق تمرین خود را داده استودن، ورزشکاران را تیار کرده استودن و مسابقه سطح جمهوری. در آینده کوشش میکنه که هیئت مربیان و آموزگاران وضع تالاری ورزش را خوبتر کنه و در آینده ورزشکاران را در این تالار مشق تمرین دیدن مربیان در مسابقه سطح جمهوری بین‌المللی اشتراک نموده پرچم برداری دولت خود باشد. ноҳияи Темур-Малик бештар бо паҳлавонони муваффақаш номдор аст. аз ҳамин лиҳоз дар бештари толорҳои варзишӣ намудҳои гӯштин тамрин дода мешавад. ба хотири рушду нумӯи гӯштини миллӣ ва пос доштани мероси аҷдодӣ дар 3 мактаби варзишии ноҳия
намуди гӯштингирӣ ба роҳ монда шудааст, ки кӯдакону наврасони зиёде ҷалб гардиданд. ин толори варзишӣ нисбат ба дигар толорҳо муҳит ва шароити хуб дорад ва ҳарорати толор ҳам дар фасли зимистон мӯътадил аст. سابقه کاری من زیاده از 20 سال است بگیم. کارمند شایسته جمهوری هم گرفتگی هم. امروز ها گوشتنی ملی رو ما پیش برده ایستادیم، یعنی که این نورسان رو برای میراث اجدادی همون خوبتر نصر تیار کنیم و زیادتر اشتراک کرده در مسابقه های بین المللی اشتراک کنیم و نامبرداری دولت و ملت تاجیک باشند. ترین ها البته خوب است، نه از رفته است، از وقتی که توجه سرور دولت زیاد شد و ورزشگران چقدر امکانیت های خوب دادن، خب هوسمندی ها رو زیاد کردن، توجه جوانان باز هم زیادتر گشت. در تالارهای ورزشی بچه ها باز هم زیادتر اومده ایستادن و ترمین ها رو ما گذرانده ایستادیم. البته نتیجه های دسترس هم داریم، در کشتین های ملی جمهوری اشتراک کرده ایستادن بچه‌هامون. همین سال گذشته در ناحیه جلال‌الدین بلخی جای یک تا دوم یک تا سوم گرفتیم. و در ناحیه دنگره شده گذشته بود جمهوری 2018 بود. اونجا هم جای‌های افتخاری را گرفتن بچه‌هامون. خیلی نتیجه رس هستن، جای نتیجه خوب داریم. چون امروز گوشتنی ملی جهانی شده است، همکنون باید با معیارهای بین‌المللی نیز مربیان شاگردان را آماده کنند. امروز در بیشتر مکتب‌های ورزشی نرسیدن یک تک گوشتنگیری به نظر می‌رسد که این نقطه را هم مربیان قید نمودند. بگیم که کمبودی هموده هسته، اویدی همین یک تک‌های گوشتن ملی را ما کمتر داریم. البته یکم ما باید که جدا کنیم ورزشگر رو. شوق و رغبت همون شخصیت یا که همون میگیم که ورزشگری که ما با همین جمع کردیم شوق و رغبت خودش باشد. دوم که شرایط خوب مهیا کنیم. اگر ما شرایط مهیا نکنیم ورزشگر هر چند کوشش کند شرایط نداشته باشد نمیشود. ما باید که همین را تیار کنیم تا سطح جهانی برده رسانیم. البته ما کوششمون هست، مشکلاتی هست انشالله برطرف میشه و فکر من نزدیکترین مسابقه که ما تیاری دیده ایستادیم سالهای تولید 2009 8 9 می شود در ناحیه شمس‌الدین شاهین می شود. ما برای این حوزه تیاری دیده ایستادیم. البته ما انتخاب کردیم که چند تیار ها با این سفربر کنیم و چند تاش تیارن اما رو تیاری ایستادیم. ناحیه‌داران و مربیان و دیگر مسئولین ورزش از کمبودی‌ها نیز حرف زدند. اگر مشکلات ها رو تو چند ما بگیم هر چی حل خود رو تیسر می‌یابند. مشکلات ما امروز بیشتر روان نکردن ورزشگران به مسابقه‌های سطح بین‌المللی میباشد. ورزشگران رو ما خوب تیار میکنیم. مشکل هست که ما ورزشگران رو سفربر کردن نمیتونیم. البته مشکلی هم داریم. اینا متخصصان ساحه باید دانند، میدونند. ما فکر میکنیم که در فکرش هستن حتما همین سفربر کنیم. حسابی همین رفت و اومد مدت کمتر مزیم نمیکند، همه رفتن نمیتونن. برای رفتن اومدن یک ورزشگر امروز تو دیگر دولت ازبکستان، مسکو و دیگر دولت‌های همسایه که با ما هستند میدونی که چقدر مبلغ‌های کلان رو طلب میکند و بودجه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه تیمورملک امروز نیز آن رو برداشت نمیکند و ما کوشش میکنیم که ورزشگرانی که از ناحیه امروز دستبالا میشن از حساب ولایت یا جمهوری در مسابقه‌های سطحی بین‌المللی رفته اشتراک کنند. یکی از مشکلات‌های ما این نرسیدن مبلغ برای فرستادن شماره زیادی ورزشگران به خارج کشور میباشد. دیگر مشکلات اون است که در سطح محل این رو همگی میدونن جلب دختران به ورزش کم است و ما توجه توانستیم در 4 مؤسسه ورزشی امروز زیاده از 200 نفر جوان دخترانی سنی تا 18 ساله رو جلب کنیم
дар намудҳои гуногуни варзиш ва бо боварӣ гуфта метавонам ки ин шуморае ки мо ҷалб кардем хеле шумораи каме бошад ва мо низ дар оянда кӯшиш мекунем бо ҳамсуҳбат шудан бо волидайни онҳо ва кӯшиш мекунем ки мураббиён асоби ҷавондухтарон ҳарчи бештар дар мактабҳои варзишӣ бештар бошанд, то ин ки тавонанд ҷавондухтарону наврасонро боз ҳам ба варзиш бештару бештар ҷалб созанд. мураббиёни бо таҷриба ва мутахассисони касбӣ дар ҳама маврид ба рушди соҳа таъсири бузург мерасонанд. яке аз мушкилиҳои дигари соҳа метавон гуфт ки ин баланд ё ки дар сатҳи поин қарор доштани касбияти мураббиён аст ва мураббиёнро мебояд мураббиёни минтақаи чӣ минтақа чӣ ноҳия бояд ки бештар аз болои худ кор кунанд ва сатҳи касбияти худро баланд бардошта ҳатман кӯшиш кунанд ки инҳо на як ҳамчун мураббӣ балки инҳо фарзандони миллати тоҷикро фарзандони миллатро тарбия карда истодаанд ва кӯшиш намоянд ки дар арсаи байналмилалӣ шогирдҳо тарбия карда берун бироранд ва номи тоҷикистонро баланд бардоранд. деҳаи ҷорибқули ҷамоати Саидмумин Раҳимов яке аз маконҳое мебошад ки даҳҳо паҳлавононро ба воя расонидааст. шавқу ҳавас ва таваҷҷӯҳи наврасони ҷавонони ин деҳаро ба инобат гирифта аз оғози соли 2024 бо дастури мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия мактаби варзишии рақами 3 инҷо ташкил карда шуд ки намудҳои гӯшини ҷудо ва миллиро ба хоҳишмандон меомӯзонанд. баъзаи мактаби мазкур наву замонавӣ буда дорои толори барҳаво утоқи кори мураббиён ва ҷои либосивазкуниву шустушӯ мебошад. ин ҷамоат 18 километр дуртар аз маркази ноҳия қарор гирифтааст. дар деворҳои толори мазкур акси паҳлавонони пешину имрӯзаи деҳаи ҷорибқул насб шудааст ки барои ҷавонону наврасон як ангезаи иловагӣ мебахшад. муассисаи мо навтаъсис аст. соли 2024 ба кор шурӯъ кардааст. мо ҳамчун 5 омӯзгор дорем. омӯзгорон аз гӯштини миллӣ зудо дарс медиҳанд. дар оянда мо нақша дорем ки ҳамиш воҳидҳои кория бастар кан дар кора зиёд кан дар кора бо шогирдомона дар сатҳи ҷумҳурӣ тайёр кунем ба гӯштини. ҳамагон медонанд ки ноҳияи темурмалик макони паҳлавонон аст. имрӯз ҳам таваҷҷӯҳи насли наврасони мо хеле зиёд аст барои мусобиқаҳо гӯштиниҳо. мо дар оянда кӯшиш мекунем ба ҳамроҳи мураббиён ки шогирдони худамонро дар сатҳи ҷумҳурӣ омода кунем. ба наздикӣ дар шаҳри Кӯлов мусобиқаи минтақавӣ буд. шогирдони мо иштирок карданд, дар сазовори ҷои намоён шуданд. мо дар оянда кӯшиш мекунем ки боз зиёдтарак шогирдонро ба сатҳи ҷумҳуриявӣ омода созем. аз чӣ мушкиле доред? ҳозираш мо аз кавиёрон надорем. як кавиёра одами лавозимотҳои машқӣ барои машварзон нест. дар оянда нақша дорем ки ҳамёра бартараф кардем. фаъолияти 4 мактаби варзишӣ дар ноҳия бояд ба рушди соҳа мусоидати фаъол карда беҳтаринҳоро ба воя расонад. фаъолияти кории мо ҳамон лаҳза дида мешавад ки шогирди мо дар ин ё он чорабинӣ ё мусобиқа ҷоеро мегирад. вақте ки ту омӯзгор ҳастиву масалан солҳои тӯлонӣ кор мекунӣ шогирди ту ба ҷое нарасид, ин маъни онро дорад ки ту нисбати касби худ бепарво ҳастӣ ё ин ки бале касби худро аз рӯяш ҷоннок кор намекунӣ ё ки фаҳмиши соҳа агар сахтам расад суст аст ё ки фаҳмиш нисбати ҳамон соҳа камтар дорӣ. ман фикр мекунам ҳамин гуна аст. дар ҷамоати деҳоти Кангур низ якчанд майдончаҳо ва толорҳои варзишӣ амал мекунанд ки мураббиёни мактабҳои варзишӣ
ба хоҳишмандон тамрин медиҳанд. мактаби намудҳои вазнбардорӣ маҳз дар ҳамин ҷамоат ҷойгир аст ки бештари дастовардҳои ноҳия аз ҳисоби дастпарварони ҳамин мактаб мебошанд. ҳамзамон дар ҷамоати деҳоти Кангурт сохтмони як варзишгоҳи наву замонавӣ идома дорад ки баробари ба истифода қарор гирифтани он боз имкониятҳои варзишии ноҳия бештар мешавад. дар маҷмӯъ мушоҳидаҳо нишон доданд ки дар ин минтақа намудҳои гуногуни варзиш ба роҳ монда шудааст, аммо дар самти ба даст овардани натиҷаҳо хеле корҳои зиёдро бояд ба анҷом расонид. аз берун аз тоҷикистон мо дар ҳақиқат натиҷа надорем. ноҳияи Темурмалик аз берун аз мусобиқаҳои ҷумҳурӣ ягон дастовард надорад. кӯшиш менамоем ки барои омода намудани варзишгарон дар сатҳи байналмилалӣ корро ҷоноктар намуда ва умед дорем ки ба наздиктарин фурсат хоҳем ба орзуҳои худ расид. худи роҳбари давлат ҳам борҳо таъкид мекунад, коре нест ки ҳал нашавад, фақат ирода дар кор, мустаҳкам будан дар кор, қавӣ будан дар кор, ҳамаи чиз сипарӣ мешавад. мо ҳам фикр мекунем ки ҳамин чизҳо ҳалшаванда аст, каме заҳмат мехоҳад. мо ҳаракат дорем ки заҳмат ҳам зиёд шавад, лекин ба дастовардҳо дар ояндаҳои наздик ноил гардем. мо низ дар навбати худ кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик масъулин аз тамоми имкониятҳои хеш самаронок истифода мебарем барои пешрафти рушди варзиш, солимии ҷомеа, пеш аз ҳама оммавигардонии варзиш ки ҳамарӯза рӯзҳои шанбе дар қаламрави ноҳия ва 6 ҷамоати деҳот рӯзи варзиш гузаронда мешавад. ҷалби сокинонро боз ҳам ба варзиш намоем ва бо ин васила пеши хурофотпарастӣ, пеши ҷалбшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои иртиҷоиро пеши инро гирем. танҳо мо метавонем бо ташкил намудани чорабиниҳои калони варзишӣ дар маркази ноҳия дар деҳаҳои дурдаст, мусобиқаҳое ки имрӯз дарсҳои сиёсӣ, мусобиқаҳои варзишӣ дар тамоми деҳаҳо аллакай гузаронда мешаванд, мо тавонем мардумро рӯ ба варзиш оварем. дар умум ба хулосае омадан имкон дорад ки дар ноҳияи Темурмалик заминаҳо барои рушди варзиш гузошта шудааст, аммо танҳо дар сурати муҳайё сохтани шароити мусоид ва дастгирии молиявӣ метавон ба нишондодҳои баланд на танҳо дар ҳудуди ҷумҳурӣ, балки берун аз он расид. ин буд поёни барномаи инъикос.